оё шумо медонистед ки декабри соли 2000 вақте ки Месси ҳанӯз 12 сол дошт, ӯ аввалин шартномаашро бо Барселона дар рӯймолча имзо карда буд. медонистед ки Лео ҳар рӯз пинҳонӣ бо касе суҳбат мекунад. ҳамин гуна чизҳоеро имрӯз мегӯем ки Месси тамоман махфӣ нигоҳ доштан мехоҳад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ба декабри соли 2000 бармегардем. котиби дастаи Барселона Карлис Ришак ва ҳамон вақта намояндаи Месси Хорасио Гархиоли вохӯрии муҳиме доштанд ки оиди ояндаи Месси суҳбате дар тарабхонае карданд. чун Месси ситораи тоза дурахшиш мекарда дар чашмҳо буд, Карлис ба ҳар қимате ҳарчи зудтар ӯро ба даста ҷалб кардани буд. ин ҳикоя қисмати торике ҳам дорад. президенти даста Жуан Лапорта дар бастани шартнома бо Месси дудила буд, чунки Лео ҳанӯз ҷавон буд. новобаста ба ин, Карлис ба ҳунари Месси боварӣ дошт ва аз Лапорта напурсида бо ӯ қарордод имзо кард. ин қадам барои фаъолияти баъдии Карлис аҳамияти калон дошт, вале дар оянда Месси ба президенти Барса ҳунари худро ба хубӣ нишон дод. мисле ки дар филмҳо аст, Карлис дар як рӯймолчае бо намояндаи он вақтаи Месси қарордод имзо кард. чун миллионҳо мухлиси Месси ӯро пайгирӣ мекунанд, баъзеи онҳо хоҳиши харидорӣ кардани он рӯймолчаро карданд. агар Мессиро оиди ин мавзӯъ пурсон шаванд, ӯ барои фаҳмондани ҳолат мушкилӣ мекашад, чунки берун аз майдон дар асл Месси банди суҳбат бо шахсоне аст. шояд шумо пурсон шавед ки он одамҳо киянд ки аз худи Месси паёмакҳо қабул мекарданд. хуб, қаҳрамони ҷаҳон бо дӯстони кӯдакиаш муносибати хуб дорад ва барои идомаи дӯстиаш бо онҳо то ҳол бо бозингарони Newell's Old Boys паёмакҳо менависад. ҳанӯз вақте ки Месси 6 сол дошт, ӯ аллакай 500 гол дар ҳисоби худ дар ин даста дошт. дар вақтҳои холиаш Месси бо дӯстонаш ҳар гуна ҳунарҳои ғайриоддиро тамрин мекарданд. онҳо ҳам шикастнопазир ва ҳам рақибони душвор буданд. орзуи қаҳрамони ҷаҳон шудан сабаб шуд ки Месси дар рушди ҳунараш талоши зиёд кунад, вале то имрӯз ӯ бо дӯстонаш бо паёмакҳо суҳбат мекунад. оиди суҳбатҳои Лео ки гуфтем, савол пайдо мешавад ки қаҳрамони ҷаҳон чӣ модел телефон дорад? албатта бо даромади зиёда аз $600 миллион Месси метавонад ҳар соат телефони навро харидорӣ кунад, вале табиати ӯро ба назар гирифта фаҳмидан мумкин ки Месси бо iPhone XS Max-аш розӣ аст. он айфони оддие нест ки аз сум харида шудааст, балки телефони махсуси iPhone XS Max бо 24 карат тилло омода шудааст. аз ситораи морибои омехта Конор Макгрегор то ба Парис Хилтон, ин телефоне ки бо маҳсулоти олӣ омода шудааст, диққати Мессиро ҳам ба худ ҷалб кард. ба ҷои дизайни хандаовар, Месси хост ки рақами дӯстдоштаашро бо номи худ ва номи аъзоёни оилааш дар ақиби он телефон нақш диҳад. баъди харидорӣ кардани Месси аз ин телефони 24 карат тилло дошта, ҳамин iPhone аз $1300 то ба $21000 гарон шуд. агар ин дар назари шумо қимат бошад, пас бояд донед ки мошини Месси чанд маротиба аз Bugatti дида гаронтар ба даст омадааст. оиди ин дар оянда навор омода мекунем, вале пеш аз он мавзӯи кӯдакии Леоро идома медиҳему оиди ишқи ӯ ҳарф мезанем. муносибати онҳо аз он вақт шурӯъ шуд ки дӯсти наздики Месси Лукас Скалия ва Лео дар дастаи Newell's Old Boys ҳунарнамоӣ мекарданд. яъне ҳамон бачаҳое ки то имрӯз бо Месси бо паёмакҳо суҳбат мекунанд. рӯзе Антонелла барои зиёрати хешаш Скалия меравад ва хушбахтона Месси ҳам он ҷо қарор дошт. аз он вақт онҳо якдигарро хубтар шинохтанро оғоз карданд. шароити он вақта маҷбур сохтанд ки Месси дар Барселона карьераашро идома диҳад. чанд сол онҳо бо ҳам набуданд, вале муҳаббаташон беҳтар шудан мегирифт. рӯзе дӯсти наздики Антонелла дар садамае вафот кард. баъди шунидани ин рӯйдод, Мессие ки аллакай аз худ дараки калон дар Барса дода буд, ба Аргентина назди Антонелла рафт. ин дафъа танҳо барои зиёрат нарафт, балки аз оилаи Антонелла иҷозат гирифт ки ӯро бо худ ба Барселона барад, чун ҳар вақта ӯ махфӣ кардани корҳоро дӯст медорад.
месси оиди муносибаташ дар интервюе январи соли 2009 қайд карда буд. Бо якҷо шудани онҳо Лукас Скалия ошнои наздиктарини месси шуд. Шояд ба назар Лукас дӯсти беҳтарини месси тобад, вале ин унвонро Неймар ба худ ихтисос медиҳад. Месси оиди Неймар дар интервюе қайд карда мегӯяд ки мо бо Неймар вақти зиёд аст ки дӯстӣ дорем. Аз самими қалб аз давраи Барселона якдигарро дӯст медорем. Бо Неймар дар Париж дубора якҷо шудем ва аз ин чиз хушҳолем. Бо ӯ бозӣ карданро дӯст медорам. ба ҷуз ин Мессию Неймар дар майдон якдигарро хуб мефаҳманд. худи Неймар ҳам оиди ин мавзӯъ борҳо қайд кардааст ки Месси барои ман аҳамияти калон дар Барселона дошт. муҳаррики даста ва беҳтарин дар ҷаҳон. ӯ ба ман наздик омада гуфт ки инҷо биё, ту бояд худро ба даст гирӣ, хушҳол бош, ба монанди дар Сантос буданат бозиро идома деҳ. ин гуфтаҳо дастгирии Мессиро ба дӯсташ нишон медиҳад, на танҳо дар майдон, балки берун аз он ҳам. хуб дӯстон, барои шумо кадом хислати Месси писанд аст? ҳатман оиди ин мавзӯъ дар комментария қайд кунед ва наворҳои навро мунтазир бошед. то боздид.